ин мавзеъ барои обозӣ хатарнок аст ва лавҳаи махсус низ гузошта шудааст ки дар ин ҷо обозӣ кардан мумкин нест навишта ҷо дорад. Аммо 2 рӯз қабл аз ин яъне сани 11 июл ҷавони 31 сола ҳангоми обозӣ ғарқ шуда ба ҳалокат расид. Вай сокини ҷамоати унҷаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров будааст. дар натиҷаи дар ҷои манъшуда обозӣ кардан ба ғарқшавӣ дучор мегардад ва худи ҳамун рӯз бегоҳӣ аз тарафи наҷотдиҳандагони бахши раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда шаҳри Хуҷанд ҷасади номбурда аз об бароварда шуда ба мохонаҳои дахтор супорида мешавад. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки ғарқшавии шаҳрвандон дар ҷойҳои барои обозӣ мамнӯъ рух дода истодааст. бинобар ин раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамояд ки дар мавсими обозии фарзандони худро дар назди кӯлу дарёҳо, дар назди обанборҳо, дар соҳили дарёҳо беназорат нагузоранд. ва имрӯз ки мо чӣ хеле дида истодед ҳангоми гаштугузор дар байни истироҳаткунандагон мушоҳида карда шуд ки ҳатто бе назорати волидон дар ҷойҳои мамнӯъшуда обозӣ карда истодаанд ки ин албатта ба ғарқшавӣ оварда мерасонад. дар ҳамин ҳол аз раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиъи гражданӣ дар вилояти Сух хабар медиҳанд ки давоми 3 рӯзи гузашта 3 ҷасад аз дарёи Сир бароварда шуд. ҳамаи ғарқшудагон дар мавзеи манъшуда ва хатарнок обозӣ карда дар натиҷа ба ҳалокат расиданд. аз оғози мавсими обозӣ то имрӯз 16 ҳолати ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст. ғарқшудагон аз 11 то 62 сола буданд. аз аввали сол дар ҳудуди махзанҳои обии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд то ба санаи 11 июли соли ҷорӣ 27 ҳолати ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст ки аз он 9 нафар ноболиғ мебошанд. албатта чӣ хеле ки шумо медонед мо дар ҳамкорӣ бо воситаҳои ахбори оммаи вилоятиву маҳаллӣ мунтазам корҳои фаҳмондиҳӣ ба роҳ монда шудааст аз тарафи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва инчунин аз тарафи бахшшӯъбаву бахшҳои раёсат дар шаҳру ноҳияҳо низ дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондиҳӣ гузаронида шуда истодааст. лекин новобаста аз гузарондани чорабиниҳои мазкур имрӯзҳо азбас ки хонандагон дар таътил мебошанд ва аз назорати волидон дур мондаанд, бинобар ин онҳо дар ҷойҳои барои обозӣ мамнӯъ рафта обозӣ карда ба ғарқшавӣ дучор шуда истодаанд ки ин боиси ташвишовар мебошад. дар вилояти Суғд аз оғози сол то ба имрӯз бошад 27 ҳолати ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст. байни онҳо 9 нафарашонро ноболиғон ташкил медиҳанд. новбаста аз корҳои фаҳмондидиҳӣ ва таблиғотиву ташвиқоти вазъ дар соҳили кӯлу обанбор ва дарёҳои ҳудуди вилояти Суғд ташвишовар мебошад. зеро истироҳаткунандагон бо баҳонаи гарм будани ҳарорати ҳаво дар соҳиланд ва ҳатто дар мавзеъҳои хатарнок ба обозӣ машғул мешаванд. шаҳрвандони муҳтарам, дар ин ҷо обозӣ кардан манъ аст. хоҳиш мекунем дар ҷои манъшуда обозӣ накунед, ҳаёти худро зери хатар нагузоред. наҷотдиҳандагони ситоди махсуси кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар шаҳри Хуҷанд ҳамарӯза то 3 маротиба соҳили дарёро давр зада истироҳаткунандагонро огоҳ мекунанд ки дар мавзеъҳои хатарнок ки ба лавҳае ишора кардаанд обозӣ накунанд, зеро ҷараёни оби ин мавзеъҳо тез мебошад. ҳатто эҳтимол аст шахсе ки қоидаҳои шиновариро медонад дар ин мавзеъи манъшуда ғарқ шуданаш мумкин аст. аз ин рӯ наҷотдиҳандагон тавсия медиҳанд ки дар обу тобгоҳ ба истироҳат ҷалб шаванд, на дар мавзеи хатарнок. гузориши Мафнӯшкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.